хело дарднок аст вақте зану шавҳар хушбахтии оилавиро ҳифз накарда маргталаби ҳамдигар мешаванд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истаравшан ҳамин гуна ҷинояти изтиробангез ба муқобили ҳаёту саломатӣ ба қайд гирифта шуд. шаҳрванд Қурбонов Илҳом Барутович соли таваллудаш 1972 истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан дар ҳавлии истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Пионер хонаи рақами 97 ҳамсари 35-солаи худ Муллоева Гулором Мирҷумаевна зодаи ноҳияи Масчоҳро бо истифода аз корди хоҷагӣ 13 маротиба ба узвҳои гуногуни баданаш зада ҷароҳат расонидааст, ки дар натиҷа дар беморхона ба ҳалокат мерасад. рашку бадгумонӣ заминаи муноқишаи оилавист, ки оқибати он санаи 27 декабр тахминан соати 20:00 дақиқа ба фоҷиа анҷомид. ин нафарон ҳамагӣ 2 сол оиладорӣ карданду аз хонадории муштарак соҳиби як фарзанданд. 2017 хонадор шудагӣ мо як фарзанд дар байнома як духтарча дорам. чанд маротиба оиладор шудагӣ шумо? ва тақдири худокӣ сабабо ки 5 марта. ҳамсари панҷумтон буд? муноқиша дар ҳуҷраи хоб сурат гирифтааст. тавре гумонбаршуда Қурбонов нишондод медиҳад ҳамсарон аз ҳиссиёти нафрату бадбинӣ ва ғазаби бемаврид рафтори худро идора карда натавониста якдигарро латукӯб ва дар ҳолати муноқиша аз олоти корд истифода шудааст. гуфтанд ҷоиз аст ки эҳтирому якдигарфаҳмӣ дар муносибатҳои оиладорӣ сарчашмаи хушбахтист. дар акси ҳол бо бекор кардани ақди никоҳ ё хонадории нав низ оилаи солимро бунёд кардан ғайриимкон аст. гумонбаршуда Илҳом Қурбонов 5 маротиба оиладор шудаасту аз 5 зан соҳиби 7 фарзанд мебошад. айни ҳол аз тарафи прокуратураи шаҳри Истаравшан барои одамкушӣ нисбати Илҳом Қурбонов бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст.